дар ноҳияи Ёвон ба ин масъала таваҷҷӯҳи лозима равона гардида чорабинии мазкур дар сатҳи даркорӣ роҳандозӣ мегардад. тибқи нақшаи тарҳрезӣ намудаи мактаби варзишӣ имсол дар ҳудуди ноҳияи Ёвон миёни сокинони деҳот 100 бозӣ баргузор гардидааст ки шумораи зиёди футболбозон ширкат намуданд. барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ дар ноҳия дастаҳои иштирокчӣ талоши зиёд намуданд ки билохира тимҳои арзанда муайян шуданд. дар ҳамаш ҷамоатҳои ноҳияи Ёвон стадионҳои бисёре ҷойгир аст. дилхоҳ бозингарон метавонанд дар ҳама стадионҳо рафта бозии худро идома доданд. бачаҳои деҳаи мо ба футбол хеле завқу рағбати зиёде доранд. ҳамаи мардуми мо мардуми варзишдӯстдор соҳаи футбол варзишро хеле зиёдтар дӯст медоранд. дар оянда гуфтанем ки ҳамин хел мусобиқаҳо бисёртар гардад дар ҷомеа дар Ёвон мо сазовори ҷои аввал гардем.